салом дӯстони азиз, хоҳиш мекунам видео 1 минутай паҳнш кунед то мардуме ки мақсадам видеои пешакия дида буданд то бубинанд. ай названи видео фаҳмиде. Мо дина парел видео кардем 50 нафар барои ҷои кор. Алҳамдулиллоҳ 50 нафара гирифт бародар, ба ҷо маконаш расонд. Иншааллоҳ ҳаракат дора ҷобаҷо куна, бо чикор мекуна, ҳаракат мекуна ки я видео куна, я бачаҳо кор кардастан 100%. Мо худмон дур аз Москваем, иншааллоҳ камтар шаҳр дуртарем. Соғ саломат ки биём, бо ҳаракат мекунем, бародаро ҳастанд, бо ҷои кор доранд, бисёр бурмадаста, иншааллоҳ реклама мекунам. Баъд бародарое ки барои хоҳару модаро хоҳиш мекунам кор доре, хоҳаро модаро хеле бекор бисёра, илтимос хоҳиш мекунам занг бизане ба мо ҳамсӯҳбат мекунем. Аллоҳ қасам ягон каса сумша нагирифтам, бе сум реклама менам, ба шарте ки ҷои кори ҳақиқӣ дошта боше, аниқ дошта боше, то хоҳаро дар кӯча намонанд. хоҳиш мекунам барои хотири худо аст, ба хотири хоҳару модароам дар шаҳри ғарбӣ видеоро паҳн кунед то бубинанд. Тамом, дигар занг назане ӯ бародара, яъне ки кора гирифт, таъмин кард ҳамаро ба ҷои кор. Алҳамдулиллоҳ 50 нафар дигар занг назане, хоҳиш мекунам. Чанде видео бемаъни ранг мепартомаш дар канало, ҳам дар ютуб, ҳам дар инстаграм. Ассалому алайкум.